салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. ҳозир ман мехоҳам барои шумо якчанд паплинои анами чӣ хеле ино дубайски тоза полоскадорора паплинора бенигиноша нишон тиём, барое ки бисёр вақт хоҳиш мекунед ки бенигин нишон тиед. Ина марҳамат бенигиношон полоскадоро и оригиналшай ҳами бо дуюм сортш ҳастай. ҳамеша ба назар гиред. Ина бинед глимайда фасон чанд симаи 3 метрш? ҳозирашта 130 сомон яй. 130 сомон. Бо қимат меша ино 50 сомон метрш мешава. ҳозир скидка қатиан хели нарха. Ина марҳамат бинед чихе хушрӯ. Глош зинда метова. ҳозир бо дигар хелшам нишон метиян. Яна гли дигариш. Ишам ҳамин нарха? Ино ҳамаш я нарх, ҳамаш ҳам хели полоскадора. ҳамаш оригинал. Набинед бенигин. Майлаш. Дуюм сорчам ягон рӯз бо видео карда пешниҳоди шумо мекунем дӯстони азиз. Ҳами гуллораву вале сорти дуюмша дубайскира. И сорти аввалша 130 сомон, нархи 3 метрш. Марҳамат бенигин. Касоне ки хоҳиш карда будед омадай бори бенигин метавонед ки дархост кунед. Инай бо дигар гулош. Иш розовича. ҳамаш рангоям хеле нежни. Бо чӣ намуд ҳастай? Ин намудаш бо ҳастай. Ишам хушрӯ гулош. 130 сомон, нархи 3 метри анамин паплин. Ино паплиношон хушрӯай ғавсай. Ҳичи намешава ҳангоми шуштан. Баъд салқинай. Набинед? Ина. Ози ёра санги задан сангдорошам бо нишон метиём. Ягон видео пастарак сангдорои 170 200 то 200 сомона мешава. И анаму вобаста ба сангош ба нархош нархгузорӣ мешава. Ина бо ҳаст аз анаи. Иш чӣ ном дора? Хонаи замбур? Гулошавед. Ина марҳамат бинед. Евростил будай. 135 сомон. 130 сомон. Ана и лавдоманира бинед бо аҷоиб. И лавдоман як намуд доред? Ка хушрӯи. Иш чанд пула? Инам 130 сомон ай. 3 метрш. Аҳа. Фаҳмо, ира бинед. Ира ози бо сангои дизайнерски задан бо ма шумода нишон метиём. Сангшкати тақрибан анамиқа нарх мешава. Хай бо видеода ма нишон метиём барои шумо. Сангдорош чӣ хел омадагиаю чанд симай. Ана бо ҳаст анам хели гулош аз дубайскиёра. Бинед. Ино чанди? Ино чанди? 130 сомон. Видео бемонтажа дӯстони азиз барои аввал иҷада чанд нафаро гап задистиян гапои нора аҳамият натиед. Ина бинед. Бо дигароша нишон тиед. Ҳастай бо бенигин. Бо ҳамин навинкои хушрӯша нишон тиед. ҳаст инчунин анамин намуд евростил. Ишам ҳам хе дубайски. Айям аҷоиб вак хушрӯвай бинед. Евростил. Ишам ҳамин нарх. Ана и рангаш бо 140 сомони. Ана инаш бо тамоман фасон ярки. Иш 140? Так будагишам? Вайшам ина ишам. Ина ки дигар хелам бо сифатошон ай вайо да фарқ мекунад. Ишам полоска дорай бо сифаташ бо дигар тарак будай 10 сомон қиматтар. 140 сомон. На марҳамат хушрӯ бинед. Дар кор шава агар биёед. И видеоро ман аз корвон тарафи пажарка ноливой дарвоза якум ряд ба навор гирифта истодам. Ва найгилшам хушрӯва. Аз ин нигиндор шама видео кардагӣ будам. Хай бо дар оянда бо видео карда нишон метиём. Набине? Рангш хушрӯа багати. Аҷоиб. Заминаш коричневий. Дизайн да бо хушрӯ мебиёя. Санги майда мезанани да аҷоиб бо мебиёя. Ана лавдомани дигар хелаш. И дигар хелая? Рангаму тофтестай ку. Ана и лавдомани дигар хел.
130 сомона ям бенигинаш. 130 сомон. Ана ин намудам аҷоибак. Бирам хушру материали. Иш чанд сма? 130 сомона. Ане ва 140 сма ки сёмка кадади. Ина иш бо 140. И 140 сма уҷа видео кададем. И дигар рангша? И дигар рангаш. Кабутуш. Ва сурх қати буд, инаш кабут. Иш 140 сомон дӯстони азиз. И бо дигар таракай камакак. Ана баъд бо як лавдомани фасони дига ҳаст. Иша мехом нишон тиём. На марҳамат рангша бине 3D. Ира рӯзои наздик санки задан ман шумода нишон метиҳам. Тамоман ам хе аҷоиб меёя санкати. 130 инаш? 130 сомон. Фаҳмо. Без санг дӯстони азиз нархи 3 метр без санг 130 сомон. Анаи гул хушрӯ 140 сомон. Инаи гули атлас бар инай аҷоиб бо. Аз наздик мебинед тамоман фасон. Бинед ҳамае ки ҳози ма дубайскиҳое ки нишон додастам ҳамаш оригиналана. Ина бинед полоска дора. ҳангоме ки бозор мебиёед ҳамеша маҳмиятиед. ҳаст инчунин ана ин намудуш и рангаш. Инош чанд смаян? 130. Иш 140? Фаҳмо. Сифатиш фарқ мекунад. Фаҳмо. Дидед? Новинка. И барги тока я? Чинор. Барги чинор. Ана бинед чинор будай. Иш чанд пулай? 130 сомон. Ана и цветиш сер я? Сери цвет агар дар кор бошад нависед 130 сомон. На марҳамат. тамошобинони азиз ира бинед анами намудое ки дубайскиҳое ки ма ҳозир шумода нишон додам анами хеле сангчадоро мешаванд. идига глояю вале дониста бошад ва ям анами хеле сангчадор мешаванд. сангои майда анами қисми боло ҳамаш қариб дубайскиай. ҷа доингам байнишда дусеташ ҳасту дигарош қариб ҳамаш дубайскиай. доставка доранд. нархошон аз 160 сомон то 180 сомон ира дубайскиёра. на марҳамат тамошо кунед. байнда агар ягонташ қимат набоша хе ҳамин расшото нагиред. қиматаш ҳозира шуда 180 сомон. кадомеш ки полоска дора ҳамунаш. набинед дар кор бошад нависед. доставка дорад. анами вотсапе ки дар рӯи экран ҳастай. фақат анами сабз қиматтаракай. дидед ӯ сабз санги майдаш ба фикрам 300 сомонай. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худоҳофиз.